Ассалому алейкум дӯстони гиромӣ. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, қитъаи рақами 6, назди бонгои тиббӣ. Ин тараф роҳи масҷид ва роҳи тангиное ки меоянд. Дар инҷа охири тангинои рақами 6 ва бонгои тиббӣ аст. Дар ин тараф бошад роҳи хонаи имрӯзаи мо, назди трансформатор мегӯянд. Мо дар назди хона қарор дорем, роҳе ки аз назди бонгои тиббӣ омадем ва хонаи имрӯзаи мо мана ҳамин хона аст. дохили ҳавлии имрӯза шидем. Масоат 6 сотиқ замини назди ҳавлигӣ гирди хона пурра маҳкам аст. хонаи имрӯзаи мо мана ҳамин хона мебошад. Се хонага бо ошхона, ҳаммом ва ҳоҷатхона бо цемблок бардошта шуда аст. Шифирош бошанд, шифирҳои латтагӣ. дохили хонаи имрӯза шудем. Як калидори бениҳоят дарози хуб аст. боло пӯшондагӣ, андова кардагӣ. дар инҷа мешавад хонаи якум, хонаи дуюм, хонаи сеюм меҳмонхона, ҳаммому ҳоҷатхона аст ва бародар дар ин қисмат бошад ҳаст ошхона. хонаи якуми мо мана ҳамин хона мебошад. Аз дохил бо хишти пухта бо кладка кардагианд, маякҳо партофтагианд барои шикатур кардантон. ва инаш бошад ҳаст хонаи дуюми мо. хонаи дуюмам ҳамин хел. ин бошад сеюм хона, ҳамчун хонаи меҳмонӣ, хонаи хелам хуб. дар инҷа бошад ҳаст ҳаммом ва ҳоҷатхона. дар инҷа бошад ҳаст ошхона. бародаро, хонаи хелаам хуб. дар ҳавли имрӯза қарор дорем. дар ин тараф якчанд дона семинблок ҳаст барои он нафаре ки мехарад ҳамчун туҳфа ва дар болотар бошад хок мондагием, яке кортон меояд. дар ин қисмат ҳоҷатхона кардагием бо чуқурии 4 метр. нархи хонаи имрӯза 218 000 сомон. хона дар қитъаи рақами 6 назди бонгои тиббӣ, охири тангинои рақами 6, гирдаш маҳкам. дар ҳавлӣ боз хок ва семинблок ҳам дорад. метавонед ки харидорӣ кунед. рақамҳои соимулка мондагием занг бизанед, муомила кунед, камтарак арзон мешавад. агар мехоҳед тиҷорат ё ки хизматрасониятонро дар шабакаҳои иҷтимоӣ пеш баред, пас ба шабакаи иҷтимоии Ҳоменяк муроҷиат намоед. тиҷорати фурӯшӣ, хизматрасонии фурӯшӣ ё ин ки хонаи фурӯшӣ доред, метавонед ба мо муроҷиат кунед. рақамҳои мо 903 99 99 23. суроғаи офиси мо шаҳри Кӯлоб, чораҳаи Равшан, офиси 4 сӯ. саломат бошед.